бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз чорумин мусобиқаи байналмилалии оид ба гӯштингирии гӯштини миллӣ барои дарёфти ҷоми раис шаҳри Душанбе баргузор гардид. Ин мусобиқа дар миёни варзишгарон ва гӯштингирони ҷаҳон сол то сол нуфузу манзалати худро пайдо менамояд. Ҳамин аст ки мусобиқа дар маҷмӯъ беш аз 100 намояндаи кишварҳои гуногунро ҳам аз лиҳози гӯштингирӣ ва ҳам аз лиҳози доварӣ ба ҳам овард. Ба иттилои Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирии Тоҷикистон, дар мусобиқаи мазкур паҳлавонон аз кишварҳои Қазоқистон, Русия, Бангладеш, Ҳиндустон, Эрон, Қирғизистон, Муғулистон, Италия, Туркия, Гурҷистон, Беларус, Узбекистон ва дигар кишварҳо иштирок намуда барои дарёфти мақомҳои ифтихорӣ байни ҳам мубориза бурданд. Рақобатҳо дар толори қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ ҷараён гирифта, беҳтарин паҳлавонон аз рӯи 5 вазн байни ҳам нерӯсанҷӣ намуданд. Ёдовар мешавем ки рақобатҳо дар вазнҳои 65 кг, 71 кг, 78 кг то 86 кг ва ҷамъи 86 кг идома намуд, ки дар ду вазн паҳлавонони тоҷик ба дарёфти нишони тилло низ мушарраф шуданд. Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирии Тоҷикистон барои шаффоф ва дар сатҳи баланд баргузор шудани он доварон ва мутахассисони соҳаи гӯштингириро аз кишварҳои гуногун даъват намуда буд ва боиси ифтихор аст ки сатҳу сифати доварӣ низ дар Тоҷикистон рӯз то рӯз такмилу инкишоф меёбад. Рақобатҳо сахту сангин ва бо партофтои зебои паҳлавонон сурат гирифта, дар вазни 65 кг Муллораҷаб Халифаев тавонист ки унвони қаҳрамониро ба даст биёрад. Муллораҷаб Халифаев дар финал бар намояндаи Гурҷистон Чигаидсе Нико ғалаба ба даст овард. Ду нишони биринҷии мусобиқа ба сабади дастаи мунтахаби гӯштини Тоҷикистон дохил шуд. миннатдории худро ба раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонам ва ба Федератсияи гӯштинги миллии мамлакатамон ки дар чунин сатҳи баланд мусобиқаро мегузаронад. ҳамзамон варзишгарони тоҷик дар аксар вазнҳо мақомҳои сеюмро низ аз они худ карданд, ки ин аз рӯи натиҷаи умумии даставӣ низ таъсири худро хоҳад гузошт. Дар вазни то 71 кг низ намояндаи Тоҷикистон, қаҳрамони ҷаҳон дар намуди курраш Наврӯзи Каримзод ба дарёфти унвони қаҳрамонӣ даст ёфт. Ҳамзамон дар ин вазн нишони нуқра ва ду биринҷӣ низ ба сабаби мунтахаби гӯштингирии Тоҷикистон замъ шуд. Зеро дар финал Наврӯзи Каримзод бо Абдуллои Ориф намояндаи дигари Тоҷикистон қуввозумоӣ кард. Дар вазни 71 кг ду нишони биринҷии мусобиқаро низ варзишгарони Тоҷикистон моли худ сохтанд. дар тӯли 15 соли машқам ин рӯз барои ман бениҳоят рӯзи вазлин буд. барои ин рӯз расидан бениҳоят рӯзҳои вазлинро гузарондам. машқу тамрин зиёда аз даҳҳо садҳо мусобиқаҳо мағлуб шудам ки имрӯз тавонистам ба ин рӯз расам ва сараввал боз миннатдории худро ба президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ки бо ташаббуси онҳо имрӯз варзиш яъне гӯштин дар соҳаи ҷумҳуриямон дар сатҳи баланд гузашта истодааст ва боз мехоҳам ҳамин хел мусобиқаҳо бисёртар шавад ва парчами ҷумҳуриямонро боз дар арсаи байналмилалӣ баланд гардонад. ба Тоҷиев Асланбек намояндаи Ӯзбекистон касе баробар ҳунарнамоӣ карда натавонист ва ин паҳлавони ҳамсоя кишвари мо нишони тиллои ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба гӯштингириро ба гардан овезон кард. дар рақобатҳои вазни то 86 кг Масуд Қавибозу намояндаи Эрон ки қаблан низ дар мусобиқоти гӯштингирӣ ки мизбониаш Тоҷикистон буд иштирок намуда зинаҳои ифтихориро ба даст оварда буд, нишони тиллоро ин навбат низ ба гардан овезон кард. Масуд Қавибозу дар рақобатҳои финал бар намояндаи Ӯзбекистон зафар ёфт, ҳамзамон маблағи $10,000 амрикоиро низ соҳиб шуд. تونستم این دوره از مسابقات کشتیگیری مقام اول رو کسب کنم. دوره قبلی هم تو شهر خوجم بود. تونستم شاه جایزه رو برنده بشم. از مردم تاجیکستان خیلی تشکر میکنم، از میزبانیشون، از حمایت ورزش ملیشون. کشتیگیری من 4 دوره در مسابقات کشتیگیری شرکت میکنم.
دو دوره رو باخت دادم ولی این دو دوره تونستم مقام اول رو کسب کنم. از همینجا از همه مردم تاجیکستان که مردم میزبان، مردم میهمان نواز و خونگرمی هستند تشکر میکنم. хубозмоиҳо миёни сангинвазнҳо низ бисёр ҳам ҷолибу диданӣ сурат гирифт. дар рақобатҳои вазни ҷамъи 86 килограмм ба Хуррамов Муҳаммадкарим намояндаи Ӯзбекистон касе арзанда ҳунарнамоӣ карда натавонист. Хуррамов Муҳаммадкарим феълан яке аз беҳтарин гӯштингирон дар Осиёи Марказӣ ҳам ном бурда мешавад ва дар мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раис шаҳри Душанбе низ ӯ арзанда ҳунарнамоӣ карда ба гирифтани нишони тилло ва маблағи $10,000 амрикоиро низ соҳиб шуд. турнир ҷуда аҷоиб чиройлӣ o'tdi. мусобиқа дар сатҳи баланд баргузор шуд. маълум аст ки ҳукумати Тоҷикистон барои рушди намудҳои миллӣ бахусус гӯштингирӣ таваҷҷӯҳи махсус равона месозад. баргузории мусобиқа дар сатҳу сифати баланд гувоҳи он аст ки Тоҷикистон барои рушди гӯштингирӣ корҳои азимро анҷом медиҳад. ман аслан дар намуди кураш дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекунам ва бо паҳлавонони тоҷик шиносам. аз ин мусобиқаи сатҳи баланд бо таъсиротҳои хуб ба ватан бармегардам. ташаккур барои ташкили чунин як мусобиқа ва ҳамзамон меҳмоннавозии хуб. бояд гуфт ки дар мусобиқаи мазкур нафароне ки зинаи сеюми ифтихориро аз они худ карданд бо маблағи $3,000 сарфароз гардонида шуданд. финалисти мусобиқа $7,000 ба даст овард ва қаҳрамони мусобиқа бошад ба гирифтани $10,000 ҳамзамон боз тӯҳфаҳои хотиравии дигар низ тақдим шуд. ҳамин тавр аз рӯи натиҷаи даставӣ мунтахаби Тоҷикистон бо ба даст овардани 2 нишони тилло, 1 нуқра ва 1 чанд биринҷӣ дар маҷмӯъ зинаи аввалро ишғол намуд. тими миллии гӯштингирии Ӯзбекистон дуюм шуд. мақоми сеюмро бошад дастаи мунтахаби гӯштингирии Эрон аз они худ кард ки ба ғолибони даставӣ ҷом ва мукофотҳои пулӣ низ тақдим карда шуд. бо ҳамин чорумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раис шаҳри Душанбе ба анҷом расид ва паҳлавонон умед доранд ки ин мусобиқа дар солҳои оянда низ доир мешавад ва онҳо ҳатман ки бо омодагии хубтару беҳтар дар он ширкат меварзанд.